9 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ошхонаи ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтажро ба истифода супориданд. ошхона барои 500 ҷойи нишаст пешбинӣ шуда, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз мебошад. иншоот ба талаботи санитарӣ, гигиенӣ ва зидди сӯхтор ҷавобгӯ аст. лоиҳаи бинои ошхона аз ҷониби мутахассисони ширкати мазкур таҳия ва дар корҳои сохтмонӣ масъулии хушсифати ватанӣ истифода гардидааст. масоҳати умумии ошхона 1070 метри мураббаъ буда, дорои ҳуҷраҳои барҳавои омода кардани хӯрок, нонпазӣ, шустушӯй ва иншооти ёрирасон мебошад. толори калони ошхона 420 ҷойи нишаст дорад. бо таъсиси ошхонаи нав барои 45 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам шудааст. дар ошонаи дуюми бино 6 ҳуҷраи корӣ, 6 ҳуҷраи таълимӣ барои касбомӯзони ширкат ва толори маҷлис барои 45 ҷойи нишаст пешбинӣ гардидааст. дар шафати ин иншоот ошхонаи тобистона низ бунёд гардидааст, ки дар он дегҳои алоҳида барои омода кардани таом ва танӯрҳои нонпазӣ гузошта шудаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандону мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж суҳбати самимӣ ороста, бунёди иншооти зарурӣ аз қабили ошхонаи замонавиро дар раванди корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ муҳим арзёбӣ намуданд. бо бунёди ошхонаи нав кормандону мутахассисони ширкат 3 вақт бо хӯроки гарму серғизо таъмин мегарданд. таъсиси ошхона дар мавзеи наздик ба қитъаи сохтмон дар самти сарфаи вақти кормандон мусоидат менамояд. нонпаз шуда дар ошхонаи амин ширкат кор мекунам. субҳонаву ноштову хӯроки шоми онҳо иборат аз 2-3 хӯрока бо меваҳо, бо сабзавотҳои тару тоза таъминанд. нони гарми онҳо ҳама вақт тайёр. мо ҳам фахр мекунем ки каме ҳам бошад дар сохтмони ин нерӯгоҳи азим саҳми худро мегузорем. бо дар назардошти иҷрои корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва расидани сатҳи обанбор ба нишонии 1100 метр замони зериобмонии майдончаи сохтмонии рақами 1, ширкат ба нақша гирифтааст, ки корҳои сохтмониро дар 5 бинои хобгоҳи сеошона оғоз намояд. бунёди хобгоҳҳои замонавӣ дар умум барои 1500 нафар дар як басти корӣ пешбинӣ гардидааст. хобгоҳҳои нав дар асоси меъёрҳои сохтмонӣ бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани шароити хобу истироҳати кормандони ширкат бунёд карда мешаванд. дар бинои хобгоҳҳо 75 ҳуҷраи хоб ҳар кадом барои 4 нафар сохта мешавад.